И витрина просто холӣ нестай. Видеоро то охира тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмонам шумода. Салом алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Хуб ҳастен, саломат ҳастен. Хуб, дӯстони азиз, чӣ хел десен? Вазъият дар витринаи магазини Realfon. Ва чӣ хел мебинед, дар ряди Samsung ягон телефон нест. Samsung-ҳои A15-ам нав заправка кардем, ростига. 15-ам ягон тиш намонда буд. И тараф дошта Redmi-ро нигоҳ кунед, фақат ду дона Viber мондааст, дигар Viber нест. Дар Realme ду дона Viber монда, дар Infinix вообще ду дона, че Tecno-да се дона Viber дига монда. Дӯстони азиз, чӣ хел десен? Ва магазинда телефон кам монда. Сабаб дар чист? Сабаб дар ки телефонҳо пур буданд. Ин подписчикое ки моро тамошо кардастанд, омадан телефонҳоро харидорӣ карданд. Албатта, телефонҳо ки тамошо успед накардастем, чтобы телефонҳоро биёрем. Ва ҳозир мо, худо хоҳад, ният аст ки телефонҳои нав биёрем. Ба ҳамин ҳисоб шумо дар комментария нависед, ки кадом намуди телефонҳоро мо барои шуморо биёрем. Ва ҳаракат мекунем, ки ҳамон намуди телефонҳоро биёрем, дар инҷа заправка кунем. Худо хоҳад, чтобы шумо да удобный бошад ва телефони мехостагитонро биёед дар магазини Realfon харидорӣ кунед, конечно. Магазини Realfon, чӣ хел ки медонед, дар шаҳри Москва қарор дорад, дар метро Бутырский, чорум выход, торговый центр «Зелёный». Магазин ҳамарӯза аз соати 9 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. Ва дар магазин бошад, аксияи 100 доштем, аксияи 100 тамом шид. Ҳозир бошад, аксияе ки бисёриҳо талаб карданд, аксияи шарикҳоро тайёр кардем. Худо хоҳад, нишонтон метиҳем. Хайр, инҷа бошад витринаи соатҳой, инҷа наушникҳо, инҷа бошад мошинкҳои марам, брат. Инҷа бошад мошинкаҳо, ин тараф дам ҳамин чизҳоро задагем. Худо хоҳад, чӣ хел ки мебинед, дар дарун ини подаркҳоро бояд мо равон кунем. Худо хоҳад, саҳар равоншон мекунем, подаркҳое ки мардум буридагианшон. Ва инҷа бошад, ина о шӯҳрат тайёр буда уже. Ина подаркҳои шарикҳоро буровардааст. Ино нишонате, о не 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 не. Паго. Паго, вайро паго. Инҷа бошад шарикҳо. Приз мешавад, нишон метем, тамошо кунед. Колокольчик, конечно. Вот, инҷа чӣ хел десен, шарикҳоро бо айсаи нав заправка кардем барои подписчикҳо, барои клиентҳои худӣ монда, клиентҳое ки ҳамин чизҳоро ждать карда буданд. Инора хаб ман подаркҳоро нишон дидем. Ина подаркҳо, подаркҳо тайёранд, подаркҳо тайёранд, подаркҳо тайёранд. Ина мошинка, колонка, повербанк, шамолтияк барои одамое ки именно дар общежитие зиндагӣ мекунанд, квартира зиндагӣ мекунанд, ку дар болое ки диванаш сахт мекунанд, фррас шамолш медиҳад. Инҷа бошад ҳар ҷои кори авиакассир, то есть авиа колл-центр оператор мо, инҷа боша ҳисобкитоби мо. Короче, бояд чӣ кор кунем, чӣ хел реклама кунем. Ин боша Осмонҷон, биё, и дасташки мо. Салом алейкум, чӣ хел, брат? Салом. И да ҳам и ҳамакора, амаки ҳамакора. Хоб, дӯстои азиз, аним хел гапу чап, атмосфераи дерна хел нишон додам. Инҷа бошад авиакассир, ина ай база билет гирифтесай. Ин авиакассир боша чира ҳисобкитоб кардеса? О, 19 100. И акада, ассалому алейкум, акада билет гирифта десай. Хоб, инҷа хай Отабек. Отабек бошад, порядке магазин фақат дар дасти ин бача. Магазин агар кадом вақт диден ҷазира, Отабек ҷавобгарай. Хоб, ин тараф дошад чехол, стекло. Магазини Реалфонда озираҷа ҳамин қадар навигарӣ. Рости, чанд қабл дар магазин набудем, дигар корҳои қафои дигар кору боро будем. Ҳайнем хел гап чап, бемалол омаданатон мумкин магазини Реалфон, бемалол омаданатон мумкин. Магазини Реалфон дар хизмати шумоай. Магазини Реалфон дар шаҳри Москва, дар метро Бутырский, дар чорум выходи метро мебиёед. Худо хоҳад, магазин вақта кор мекунад аз соати 9 саҳар то соати 10 бегара. Ва чӣ хел ки медонед, дар моҳи сентябр уже аллакай телефони iPhone 16 мебурояд. Я 2 рӯз зад уже аллакай буромад, презентатсияш буромад, оли фурӯшда набуромадай, Москва наомадай мақсад. Ва дигар телефонҳои Samsung бошад, оли Samsung моҳи январе мебурояд. Хай, ба Samsung оли вақт ҳастай. Дигар намон телефонҳоро, чӣ хел ки дар аввали видео гуфтум, дар комментария менависем фикротона, чӣ намон телефонҳоро биёрем, чӣ намон телефонҳоро наёрем, ҳамаша менависем. Худо хоҳад, мо якта якта ҳамин чизҳоро барои шумо таъмин кардан мегирем. Магазини Реалфон дар хизмати шумо. Хади шумо буд Умедҷон ва командаи Реалфон. Худтон эҳтиёт кунед. Ва инҷа боша авиакасса. Биё, авиакасса ҳам гаптон зан бигзарам, что гӯем ки авиакасса ҳам дорем. Ва авиакасса аккаунт боша, билет гирифтеса, ина паспорт доресай. И клиенти и авиакасси мо авиакасси универсал нест, ки ҳам ба клиенти узбек узбек гап мезанад, ба тоҷик тоҷикӣ. Аҳа, ини уже бо узбек гап зеста. Ин хеле гап чап. Ин бошад печати авиакасса, печати Реал Авиа. Хоб, дӯстои азиз, саломат бошед. Хади шумо буд Умедҷон, магазини Реалфон. Дӯстони азиз, ҳамин чорум выходи метрои Бутырская мебуроед ва баъди ҳам чорум выход омадантон ҳамин китоб мехӯред, просто ки торговый центр «Зелёный», яъне инҷада ва тарафи торговый центр «Зелёный» раҳкӣ мешавед. Ҳамин выход қади дохили торговый центр мешавед. Ва дохил кишидем, роста ки магазини Реалфон.